душанбе бузургшаҳрест, ки тоҷиконро чун миллати бузургу номдор буда, маркази умеду армон аст. ҳар даме ки дар кӯчаҳои ин шаҳри бузург қадам мезанем, беихтиёр аз зебогии муҳити атрофаш ҳаловат мебарем. ҳар даме ки мардуми меҳмоннавозу бо фарҳанги дорои маданияти баланди шаҳрвандонашро вомехӯрем. беихтиёр нидо мекунем: душанбе макони мардони хирад, занони бо ору номус ва тифлакони дилшоду бахтиёр аст. қайд намудан зарур аст ки шаҳри Душанбе ҳамчун пойтахти тоҷикон хусусан дар даврони соҳибистиқлолии кишвар рушд кард, нумӯ ёфт, вирди забони кулли мардуми олам гардид. Душанбе яке аз шаҳрҳои бехатар дар ҷаҳон шинохта шудааст, ки мо ҳатто шабона дар хиёбонҳои дилкашу зебои шаҳрамон сайру гашт карда метавонем. Аз боғҳои пур аз гулҳои гуногуну мунаққаш, фаввораҳои баланду замонавӣ, ки мисли рангин камонанд, ҳаловат мебарем. моро зарур аст ки ба қадри ин ҳама ободиву тинҷиву амонии шаҳри азизамон бирасем. душанбе фахри даврони ҳар як бошандаи ба ору номуси ин сарзамини дилорост. душанбе маконест ки саросар гулрезу гулбасару машҳуру дилорост. биноҳои серошиёна, қасру толорҳои барҳаво, театру донишгоҳҳои бузург, биноҳои маъмуриву фарҳангӣ, майдончаҳои варзишӣ, барзами ҳамаи ин маркази сиёсию фарҳангӣ ва иқтисодӣ буданаш душанберо даҳчанд зебову овозадор мегардонад. душанбе шаҳри бахту тоҷу тахти мо аст ва моро мебояд ки шукронаи ин шаҳри азизамон кунем ва ба қадри ҳар як гулу гиёҳ, обу хоку ҳавояш бирасем. шукрона кунем ки дар ин гуна шаҳри зебову дилкаш тинҷу ором зиндагӣ мекунем. душанбе дар қалби тоҷикону тоҷикистониён монанди нигинест, ки дар ҳар нигоҳ шӯлапошӣ мекунад ва ҳамчун маркази бузурги тоҷикистони азизу соҳибистиқлол ҳар рӯзу ҳар соат дар айни шукуфтанҳост. пас шукронаи ваҳдат ва сулҳу суботи душанбе беш аз пеш симои худро дигар мекунад. боиси ифтихори ҳайрияки мо сокинони шаҳри душанбе аст ки имрӯз дар зери партави сулҳу суботи комил умр бар сар мебарему шукронаи истиқлолу оромиву осоиштагӣ менамоем. ҳар як миллат пойтахти худро ҳамчун нишони бақои давлат ва пойдории арзишҳои миллӣ арҷ мегузорад. барои миллати сарбаланди тоҷик пойтахти давлатамон шаҳри душанбе рамзи ободӣ, ваҳдат, фарҳанг ва тамаддун мебошад. рӯзи пойтахт ин рӯзи арҷгузорӣ ба таъриху тамаддуни миллат, рӯзи ифтихор аз дастовардҳои замони истиқлол ва рӯзи пайванд бо ояндаи дурахшон аст. шаҳри душанбе ҷавҳари дурахшон дар қалби тоҷикистони маҳбуб мебошад. аҷаб шаҳри дилорои душанбе, хаёлам зеби дунёи душанбе, шудам сарсабз дар оғӯши меҳрат, чу дил дар синаам ҷои душанбе. имрӯз боиси ифтихори ҳайрияки мо аст ки шаҳри душанбе пойтахти азизамонро ҳамчун шаҳри сулҳ дар саросари ҷаҳон мешиносанду эътироф мекунанд. аз ҳамин сабаб масъулияти мо сокинони пойтахт рӯз то рӯз меафзояд, чунки ҳар як сокини пойтахтро зарур аст ки ин масъулияти бузургро ҳис намояд ва барои ободии шаҳр саҳми худро гузораду бетарафиро ихтиёр накунад. зеро беҳуда нагуфтаанд ки оинаи ҳар як давлат пойтахти он ба ҳисоб меравад. имрӯзҳо пойтахти ватани азизи мо шаҳри орзуву умедҳо душанбеи зебоманзар ки таҷассумгари симои давлату миллати мо маҳсуб меёбад боз ҳам зебову дилработар гардидааст. душанбеи имрӯз воқеан ҳам ифодагари симои аслии давлату миллати кӯҳанбунёди мо буда дар радифи шаҳрҳои зебоманзари ҷаҳон мавқеи хосаро касб кардааст. душанбе маркази ҷумҳурии тоҷикистон, шаҳри пайвандгари дилҳо, макони меҳру маскани тоҷикони дунё мебошад. бо талошу заҳматҳои шабонарӯзӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ таи солҳои охир пойтахти кишварамон
ба як шаҳри дилоро сарсабз табдил ёфт. Биноҳои зебову баландошона, гулгашту хиёбонҳо, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ, мактабҳои наву замонавӣ. Имрӯзҳо ба ҳусни зебои шаҳр ҳусни тозае зам мекунад.